рӯҳафтодагӣ дар тамоми ҷаҳон яке аз сабабҳои асосии бемориҳо ва маъюбиҳо дар миёни наврасон аст. худкушӣ сабаби сеюму асосии марг дар синни аз 15 то 19 солагӣ мебошад. салом тамошобинони гиромӣ, шуморо дар барномаи ту барои ман азизи хайрамақдам мегӯем. наврасонро чӣ тавр бифаҳмем? чунин ном дорад мавзӯи имрӯзаи мо. биёед 6 мушкилоти бештар паҳнгардидаи наврасонро якҷоя дида мебароем. якум, ҷустуҷӯи худ, интихоби касб ва оянда. дуюм, таҳсил, имтиҳонҳо ва фишори устодон. сеюм, фишор аз ҷониби оила ё дӯстон. чорум, муҳаббат, шояд дутарафа набошад. панҷум, таъқибу таҳдид аз ҷониби ҳамсолон. шашум, маҷмӯи таъссуроти фаҳмишҳои нодуруст оиди шахсияти худ, нобоварӣ ба худ. шумо чӣ фикр доред? оё барои он ки наврас ҳамаи инро дуруст дарк кунад, ёрии мо ба ӯ лозим аст ё не? албатта лозим аст. шояд ӯ дар ин хусус ошкоро сухан нагӯяд, вале ба муҳаббат ва пазириши шумо ниёз дорад. мо мехоҳем дар бораи як қатор тавсияҳои чӣ тавр ба наврас кӯмак расонидан сухан бигӯем. якум, дар ҳалли мушкилиҳо ба ӯ ёрӣ расонед, ҳамеша дар канораш бошед. дуюм, маслиҳат диҳед, на танбеҳ. сеюм, арзи ӯро бо диққат бишнавед, бигзор дили худро холӣ кунад, ба мушкилии ночизи ӯ таваҷҷӯҳ зоҳир намоед. чорум, ӯро ҳеҷ гоҳ бо дигар наврасон муқоиса накунед. панҷум, ӯро таҳсин гӯед ва барои ошкор намудани ҷиҳатҳои мусбаташ ба ӯ кӯмак расонед. шашум, ӯро эҳтиром кунед, то ки ӯ шумо ва атрофиёнро иззату эҳтиром кунад. ҳафтум, агар фарзанди шумо вазни зиёдатӣ дошта бошад, пас инро пинҳон набояд кард. якҷоя бо ӯ ғизои солим истеъмол кунед ва ба варзиш машғул шавед. ин барои хушандом шудан ба ӯ ёрӣ мерасонад, муносибатҳои миёни шуморо тақвият мебахшад. ҳаштум, бифаҳмед ки ӯ чиро дӯст медорад ва онро истифода баред. мумкин аст чизи дӯстдоштаи ӯ таҳсину таъриф ё ламсу сила, тӯҳфа, ба оғӯш гирифтан, бо ӯ вақт гузаронидан ва ба ӯ кӯмак расонидан бошад. нӯҳум, бо дӯстони фарзандони худ шинос шавед. онҳоро ба меҳмонӣ даъват намоед ва ба онҳо суҳбат кунед. бо ин роҳ шумо дар бораи доираи мушоирати фарзандони худ маълумот пайдо мекунед. даҳум, хатоҳои онҳоро бубахшед, дӯст доред ва муҳаббати самимонаи худро нишон диҳед. сину соли наврасӣ давраи хеле муҳими фарзандони мост. агар дар ин сину сол онҳоро ба роҳи дуруст ҳидоят намоем, онҳо шахсиятҳои муваффақ ба воя мерасанд ва моро аз комёбиҳои худ шод хоҳанд кард. мо намегӯем ки ин осон аст, мо таъйид мекунем ки ин имконпазир аст. шарҳу эзои худро нисбати ин мавзӯъ ба мо бинависед ва ба канали мо бипайвандед. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. хайр то вохӯрии навбатӣ.